ассалому алайкум тамошобинони азиз ва мухлисони шабакаи баҳористон. барномаи навбатии раҳнавардро манзуратон мегардонам. воқеан ҳам бахшида ба ҷашнгирии наврӯзи оламафрӯз ва соли рушди деҳот, ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ мо тасмим гирифтем ки барномаи навбатии раҳнавардро манзури шумо гардонем. тамошобинони азиз, ёдорас мешавем ки барномаи навбатӣ мо бо иштироки чеҳраҳо ва ҳамзамон нафарони касбу кори гуногун сурат мегирад ва онҳоро дар рафти барнома ба тамошобинон муаррифӣ мекунем. бале, бинандагони гиромӣ, хотиррасон мешавем ки имрӯз мо тасмим гирифтем барномаи навбатии раҳнавардро дар шаҳри ҳисор, яъне дар қалъаи ҳисор ва якчанд деҳаҳои гирду атрофи он сабт кунем. воқеан ҳам имрӯз нафароне ки мо ба барнома даъват кардем инҷо моро интизоранд ва айни замон баъди чанд лаҳза мо бо онҳо ҳамроҳ мешавем ва баъдан саёҳати худро аз ҳамин макон оғоз мекунем. моро ҳамроҳ бошед тамошобинони гиромӣ. бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки шоҳид гаштед, мо инҷо ба ду гурӯҳ тақсим шудем, яъне дастаи наврӯз ҳам муайян шуд ва дастаи ман ҳам инҷо муайян шуд. айни замон дӯстони азиз, гурӯҳҳоро бо ҳамроҳи иштирокчиён номгузорӣ мекунем ва баъдан саёҳати худро оғоз менамоем. воқеан ҳам мо каме пас бояд дастаро номгузорӣ кунем, ҳамин тавр не аз рӯи анъанаи барномаи раҳнавард ва баъдан ба ду деҳа раҳсипор мешавем. деҳаи дуртар аз наврӯзҷон аст ва деҳаи наздиктар аз гурӯҳи мо. дӯстони азиз, ёдорас мешавем ки номи яке аз деҳаҳо Гулханӣ ва дигаре бошад Иттифоқ. акнун барои номгузорӣ каме вақт ҷудо мекунем ва баъдан саёҳатро идома медиҳем. диловар аз ман дуртара. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки ин нафаронро шояд бисёриҳо аз шумо шиносед ва дар рафти барнома боз дар бораи инҳо ба шумо маълумоти мухтасар пешниҳод мекунем. ва бачаҳо, чӣ тавре ки масалан шумо медонед, дар барномаи раҳнавард мо бояд дастаро номгузорӣ кунем. ҳамин хел не? чандин намоишҳои раҳнавардро тамошо кардаед ба фикрам. ки чӣ андеша дорад? Сурабҷон, шумо? ба андешаи мо ба фикрам Гулханӣ беҳтар аст. Барномаи фикри беҳтарин аст. метавонем мо номҳои яке аз деҳаҳои ҳамин шаҳри ҳисорро интихоб бикунем. метавонем масалан қалъаи ҳисор. бале, қалъаи ҳисор беҳтарин. яъне аз сабабе ки қалъа макони тарихӣ аст ва айни замон мо барномаро аз ҳамин ҷо шурӯъ мекунем. ба ақидаи шумо, бале, ва оғози муҳорибаҳо низ ман фикр мекунам аз ҳамин қалъа шурӯъ мешуд, яъне омодагӣ медиданд. шикастнопазир ҷойи тарихӣ аст. бале, аз ҳамин сабаб беҳтарин мешавад ки номи гурӯҳи худа бале. шумо розӣ ҳастед? шумо низ розӣ ҳастед? шумо чӣ? қалъа. ман низ розӣ ҳастам. мо номи дастаро интихоб кардем. номи дастаи мо қалъа. лекин бо ё нафаҳмонам. бисёр ҳам хуб, чун аз сабаби оне ки дастаи наврӯз, яъне наврӯз бо дастаи худ ба деҳаи Гулханӣ мераванд, ё мо низ Гулханӣ мемонем. онҳо дар фикрашон ҳатто намерасад ки мо номи гурӯҳи худро Гулханӣ номизад кардем. зеро фикр мекунам решаи калима ки аслан Гулхан аст ва Гулхан оташ чун яке аз рамзҳои Наврӯз аст. бисёр номи хуб, бисёр фикри хуб. ҳама ба фикрам розӣ ҳастанд, ҳамин тавр не? пас ба дастаи Гулханӣ барор мехоҳем. хоб, меравем ба сӯи деҳаи Иттифоқ. агар ки онҳо низ қалъаро интихоб кунанд, пас боз мо ягон варианти дигар бояд дошта бошем ва мо айни замон ба назди гурӯҳи дигар меравем ва мебинем ки чӣ ном гузоштанд. рафтем. наврӯз дастаро номгузорӣ кардед? мо дастаро номгузорӣ кардем, вале аз як чиз ҳарос дорем ки шумо амн номи дасти моро намонда бошед. кани чӣ монде? аввал шумо. Гулханӣ мо. Гулханӣ. номи гурӯҳи мо дигар аст. чӣ аст? қалъа. ба шумо барор мехоҳем ва боварӣ дорем ки аввалин шуда дастаи мо хатсайрҳоро иҷро мекунанд. барои чӣ мо номи гурӯҳро қалъа мондем, мафҳумашро низ интихоб кардем ва мо варианти дуюм низ доштем. чӣ буд варианти дуюм? наврӯз. ба шумо барор мехоҳем. дӯстони азиз, бори дигар ёдорас мешавем ки иштирокчиёни барномаро дар рафти барнома ҳатман ба шумо муаррифӣ мекунем. бале, бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки нуқтаи охирин, яъне баъд аз ҷамъбасти масалан намоиш боз дар ҳамин ҷо вомехӯрем. мешавад Наврӯз? ба шумо барор мехоҳем.
мо куҷо мерем насиб боша наврӯзҷон? ҳоло ба як деҳа сафар мекунем ва аз ҳунарҳои мардуми вобаста ба эълон гардани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва кӯшиш мекунем ки аз ҳунарҳои мардуми анамон деҳот ба тамошобинон маълумот бидиҳем. Файзалӣ хомӯш аст, сухан кардан намехоҳад, вале кӯшиш мекунем ки ин қаҳрамонро низ ба гап дарорем. Ман бори аввал мебинам ки духтури ҳайвон ҳунарманд мешудааст мисли мо хешида ак наврӯзҷон. мо барои чи дар гурӯҳи мо дута духтур гирифтем. мо бо ду дақшилоқем бо деҳот. Яке ягон гов мо агар касал шама табобат мекунем, агар аз гурӯҳи мо ягон тамон бемор шудем, мана бо духтури одамам дорем. Чӣ гуфтем? Бале. Шуморо мехоҳем бо яке аз иштирокчиён шинос кунем. дилшод раҳимов баъди хатми коллеҷи фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ ҳуҷҷатҳояшро ба донишгоҳи аграрӣ ба номи шириншоҳ шоҳтемур супорида онро бо муваффақият хатм менамояд. истеъдоди баландаш буд ки ӯро ба роҳи санъат бурд. тӯли 7 сол мешавад ки ба ҳаҷвнигорӣ машғул аст. ҳоло бошад дар қасри фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ ба ҳайси ҳаҷвнигор фаъолият дорад. фарзанди ҳунарманд Ходир Раҳимов мебошад. хуб Дилшод, шумо бештар ба ҳаҷвнигорӣ сару кор доред? Масалан ҳамин касби ҳаҷвнигорӣ чӣ гуна касб аст? бисёр ҳаҷвнигорӣ касби душвор аст. наврӯзҷон суҳбат карда равем барое ки моро интизоран куда роҷа. Бале. Иштирокчиҳои мо ҳамин даврозаро дидам, рости гап латифа ёдам омад. Як ҳамсоя мебурое ки як ҳамсояи дигар дар ҳамин пишти дар як чи кофтисай. Бале. ба як ҳамсоя меге ки ҳамсоя ассалому алайкум, и тинҷия дар и пишти дар чӣ кор мекунӣ? Мега хаб дар хона сӯзан гум кардам, сӯзан кофтисам. ва мега мебахше сӯзанаку дар хона гум карда иҷа барои чӣ берун намекоӣ? Мега ки агар ман чен тақл надорам, хона торика барои ҳамаи. Ҳамин касби ҳаҷвнигорро бештар устоди аввалин қиблагоҳи мо. Бале, яъне падар ба шумо. Устод, бале, падар Қодир Раҳимов, яъне бо тахаллуси ҷугӣ, Қодир ҷугӣ ҳамаҳо мешинасанша. Бештар касбро аз ин падар омӯхтаем. Бале. ҷодаи яъне аз хурдии ҳамин чандин нақшҳоро ҳамроҳи падармон бозӣ кардем. мероси падархоҳӣ касби падарон. Саломат бошед. барои мо интихоб кардем. ба шумо барор мехоҳем дар оянда ва бигзор ҳамин касберо ки интихоб намудед содиқ бошед ва ба халқу ватан содиқона дар оянда низ хизмат кунед. Саломат бошед. суҳбатро идома медиҳем. инак мо ба ҳамон самте ки бояд дохили деҳаи иттифоқ масалан ворид шавем рафта истодам ҳамин тавр не? хуб Ромиз, ба ғайр аз шумо, барои ки шумо аз ҳамин минтақа ҳастед, ки масалан ба ҳамин деҳа омадааст? акай Суроб, шумо? Як бор ё ду бор омадагем инҷа расти. хеле хуб, хеле хуб. Диловар, ман ба Ҳисор борҳо омадаам, яъне қалъаи Ҳисор дидан кардам, аммо росташро гӯям аз деҳаи иттифоқ бори аввал аст. Яъне ҳамин деҳае ки мо меравем бори аввал аст. шумо чӣ Фирӯза? Ягон Бори аввал аст. бори аввал аст? хеле хуб, боварӣ дорем ки аз тамошои ин деҳа, аз ҳамсӯҳбат шудан бо масалан ҳамнишинони ин деҳа як тасаввуроти хеле хуб мегирем. ҳамин тавр не? дар миёни мардуми Ҳисори ҳамин деҳа бо якчанд хусусиятҳояш масалан маъруф гаштааст. медонед бо чӣ? мегӯянд биринҷи иттифоқ ё ин ки ҳамон хишти сурхе ки дар ҳамин ҷо масалан сохта мешавад, ҳамон миёни мардуми ҳисорзамин ҳамин хел маъруфият дорад. ҳамин тавр не Ромиз? бале, биринҷи иттифоқ як Бале. вақт дар бозор бисёр ҳам бозоргир мегӯянд. бале. яъне ки хос ба анна ҳамин деҳа бисёр ҳам аз биринҷ ёдовард, яъне гуфте ки масалан хоси ҳамин минтақа аст парвариши намои биринҷ. моҳинав хоҷаева соли 1995 ба дунё омадааст. хатмкунандаи донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода аз рӯи ихтисоси рӯзноманигори телевизион ва радио мебошад. айни замон муҳаррири идораи барномаҳои ҷавонӣ, варзиш ва сайёҳии телевизиони Тоҷикистон аст. хостам бифаҳмам ки мо дар идомаи барномаи раҳнавард огоҳ мешавем, яъне аз рафти кори ҳамон нафароне ки дар саҳро кор мекунанд. ҳоло ба фикрам мавсимаш нест. шояд мавсими кориданаш бошад, вале мавсими ҷамъогирдаш дар тирамоҳ мешавад. Лекин ҳамин деҳа як чизои хуб дорад ки барои сабти филм, барои сабти намудҳои
филмҳои қадима бисёр ҷойҳои хуб дорад. айни замон агар гарчанде масалан вақти ҷамъугири масалан ҷамъугири ҳамун биринҷ набошад, вале ба ҳар ҳол ба фикрам инҷо нафарони зиёде ҳастанд ки ба хиштрезӣ машғул ҳастанд. Шояд агар рафти кори онҳо низ албатта мо дидан мекунем. бале агар имконият даст диҳад, албатта аз ин макон дидан хоҳем кард. хуб, биёед ин тавр бошад, роҳро идома медиҳем ва мо бояд тезтар ба деҳаи Иттифоқ расем. мешавад? марҳамат. аз сабаби оне ки деҳа дур буд, мо аз нақлиёт истифода бурдем. ронандаи мо яке аз қаҳрамони барнома буд. тамошобинони азиз, инак мо дар оғози деҳаи гулханӣ қарор дорем ва камтари дигар роҳ меравем ва баъдан шурӯъ мекунем, яъне ҷустуҷӯ мекунем нафаронеро ки воқеан ба ҳунарҳои мардумӣ машғул ҳастанд. ба хатсайр мо аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад. деҳаи гулханӣ дар ҷамоати деҳоти ҳисор, шаҳри ҳисор дар қадқади дарёи чангоб аст, ҷойгир аст. зиёда аз 3000 аҳолӣ дорад. мардумаш бо кишту кор, пахта, шоликорӣ, боғдорӣ машғуланд. дар деҳа ҳунармандони мо зиёданд. умуман ба мардуми мо, занҳои деҳа ба ҳамин духтани куртаҳои чакан, дастдӯзиҳо, сӯзаниҳо, ман чизое ки гулдӯзӣ асту ва ба бофтани адрасу ҳамин сиёҳ машғуланд. бинандагони гиромӣ, баъди тай намудани на чандон роҳи дароз ҳам гӯем хато намекунем, мо ба деҳаи Иттифоқ ворид шудем. мехеле бачаҳо, инҷо мебинем ки дар ҳақиқат муҳити деҳа як муҳити бениҳоят зебо аст ва ҳавои тоза ҳам дорад. фасли омади наврӯз аст ва баҳор аст, ҳама ҷо сабз аст. албатта инсон ҳамеша мехоҳад садои форан бишнавад, ҳамеша мехоҳад мусиқӣ гӯш бидиҳад. аз ин хотир ромиз инҷо як суруд месарояд дар даромадани деҳа, хастагиҳо ҳам бартараф мешавад. баъдан мо вориди деҳа шуда масалан ҳунарҳои мардумиро ба бинандагон нишон медиҳем. розӣ ҳастед ромиз? марҳамат. ромизи Парвиз соли 1993 дар оилаи санъаткор Парвиз Пулодӣ чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. хатмкардаи консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов аз рӯи ихтисоси санъати мусиқӣ ва эстрада мебошад. айни замон дар ансамбли эстрадаи ориёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси солист кору фаъолият менамояд. ҷодаи интихоб намудаашро дӯст медораду пайваста истеъдоди худро сайқал медиҳад. баҳори дилрабо дорад ҳисорам, ҳавои дилкушо дорад ҳисорам, макони шоирони оташин қалб, ба даҳровозаҳо дорад ҳисорам, макони шоирони оташин қалб, ба даҳровозаҳо дорад ҳисорам. ҳисорам ҳисорам ҳисори зарнисорам, ҳисорам ҳисорам ҳисори номдорам. ромиз, як савол доштам ба то. боре ҳам дар ан ҳамин ҳолат, яъне роҳ рафта суруд хонда будед, яъне сароида будед? албатта худ ба худ мехонам, вале дар барномаи телевизионӣ ё бо ҳамроҳии ё рафиқо нашудааст. яъне баъди тай намудани ҳамин қадар роҳи дарозе ки мо монда шудем, шумо ҳам хеле суруд хонда будед? Не, бори аввал доштам. яъне дар барномаи раҳнавард танҳо шумо тавонистед ки маро маҷбур кунед ба ҳамин кор. шумо акнун сароянда ҳастед ва мо каме баъдтар шуморо ҳатман муаррифӣ мекунем. барои анамин фасли зебои баҳорак метавонед 4 мисра суруд замзама бикунед. баҳорам мешукуфа дар нигоҳат, о дар нигоҳат,
پر از گل گشت جان من برایت آجان برایت. صدای خیلی همفارم داره. وزیر ما باید خونه منور رو پیدا بکنیم. بله طبق همون معلومات در همون جو هنرهای مردمی باید یک دروازه باز است. بیاید اینجا سراغ کنیم. همینجا باشه. خونه منوره شما هستید؟ سلام علیکم. خوب هستید؟ مهمانای عزیز مبارک شه نوروز. سوزه بچه‌های خوشم خوش آمدید. شما ناز تیجه سلامتی و ناز. هزار بار شکر. بیاید خیلی که شما دیده استودیو هنر ملی در این دوری خونه ما هست. این توقیه که پیش خاک عروس و دخترها با میگرفتن در سراشون میموندن. این توقیه حکایه که مثلا گل عروسان در سر میکنن. در این توقیه مردانه که بچه‌ها در وقت نوروزی و در یک چه در سراشون میمونن. این هنرها را دخترای ما دارن. مثلا دختر استودن. با نوشتجات حصار از اینجا دوستان عزیز ما همین رو از پیش میمونیم که نمایان باشد. از دیگر پهلوهای این هنرها شناس میشویم. خب این جمعه برای زمستون. این ما پد زدگی میره با دست ما قایق کردن دختگی بانوی توجیک نه یعنی که بانوی هیستوری اینا بسیار استفاده میبرن. بله اینا شما نگیره که اینا دختر دست بو بتیش میره. انیشم با جمعه که آستین دارد. این مثلا چه خیلی شما دیدید در دهه ما جمعه را زنا مثلا میدوزن. پد زده با دستشون بای میکنن میدوزن. از همین محصولاتی که مثلا شما آماده کرده اید با زحمت دستون سیاحان که یگان نفران دیگر خریداری میکنن. آدمایی هستن که میان میبینن معقول میشن میبرن. میگیرن میبرن میخرن. نرخ همین جمعه چقدر است؟ 130 تومان. بله 130 تومان. بانو در خونه میکنن سطح زندگیشون همین رو پیش برده استودن. در مورد یعنی همین گلدوزی ها کمی معلومات میدادیم. این همین با دست میدوزیم. وقتی که ما با دست میدوزیم چقدر دخترامون با خونه شوهرشون سیل میکنیم چادر میزنیم. همین بالای چادر است. این بالای چادر نه در بالای چادر. بالای چادر. یارو اختم کده خلا. این چیزو ایخمونه ها این بولشچه برای گل عروسا ما بولشچه میکنیم برای عروسا. این بولشچه. بله. همین کته که در اینجا آراسته شده است برای خوردن آش برده خیلی هم خوب است. بله. اگر آش برده میشد خوب میشد. با جان دل میخوردیم. بله. ассалому алайкум. наврӯзо муборак боша холаҷон. саломат бошед, саломат бошед. خب بینندگان گرامی اینجا ما به خانه یکی از ساکنان دهه به خانه خاله جان مستوره و از هنر دستی این نفر آگاه میشویم. اینجا ما میبینیم که خاله شما با آماده کردن همین گونه سبدها و همین گونه اشیاء مشغول هستید. همراه کی آماده میکنید خاله همین گونه سبدها رو؟ خودتون طاقه. با شما کسی یاردم نمیدید؟ تو امروز حساب کردید که مثلا چقدر همین گونه سبد ساخته اید؟ خیلی زیاد. یا 4 سال شد که سبر یاد گرفتم. در وقت پدر مادرم زرگری طلا نقره بود. اگه گویا که خون کشیدیم ما همیه را به جای چیز استفاده بردیم. ما 3 پسر 3 دختر بودیم. در میانه همه گویا ما پدر من مادر من کسبش گرفتم. زرگری نمیبینیم خیلی نه گویا به جای زرگری. یعنی وقتهای خولگی به ساختن همین گونه اشیاء مشغول میشوید. بعضی اینها رو ما ببینیم مثال گلدوزی دارند. همین رو با چی آماده میکنید؟ کردون، متا. همین گونه مهره های خورد. برای ما جالب است که شما مدت چند روز برای آماده کردن یک همین گونه مثلا شد، یعنی اگر بگیم پوسته که برای گلگذاری ساخته می شود وقت خود رو صرف میکنید، یعنی چند مدت وقت شما رو اگر بشینی یه روز نه که همش به حساب کتاب به سانتی متر مایده‌کاری است که مایده‌کاری رنگی. خیلی خوب. از نبیره ها از فرزندو یگون نفر همین هنر شما رو گرفتند یا نه؟ نه؟ سلام علیکم. سلام. نامتون چی است؟ من بیبی مریم. بیبی مریم شما چند ساله هستید؟ 10. 10 ساله هستید، یعنی صنفی 3.
шумо айни замон кадом маторо омода карда истоде чигуне ки мо мебинем матои адрас. шумо ин касбро аз ки омӯхтед? Аз модарам. аз модаратон. хоб тӯли чанд сол мешавад ки яъне ба омода намудани мато машғул ҳастед? Тули 5 сол. тӯли 5 сол мешавад. шумо аллакай чандин мато омода кардед? бале. метавонед ба мо каме нишон бидиҳед ки чӣ гуна аст, масалан ҳамин риштаро чӣ гуна меандозед? мо риштаро аввал ба ин мепечонем ва баъд дар ба чӯбчаи махсус, бале, ба чӯбчаи махсус монда ва баъд мебафем. баъд мато омода мешавад. Бале. душвор нест? Не. як маторо дар чанд рӯз тайёр мекунед? мо 1 метри ин маторо дар 2 рӯз омода мешавад. шумо дар васфи ватан, модар, баҳор ягон шеър медонед? бале. кан як 4 мисра замзама кунед. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикардан парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. саломат бошед. ба шумо барои иҷрои ҳамин кор бештар кӣ кӯмак мерасонад? модар калонам. модар калонтон чӣ ном дорад? муяссара. муяссара дар ҳамин ҷо ҳаст? бале. кане хуб, хола мо мехоҳем ки дар мавриди нозукиҳои ҳамин касб каме ба худ маълумот бигирем. ин адразе ки аз пахта тайёр мешавад. мон ин риштаҳоро ранг карда ба ин сингулаҳо гузаронда, ҳар як тори инро гул ба гул монда, баъд ай ин шона мегузаронем ва ба бофтани ин шурӯъ мекунем. ай ин ба мо адрази пахтагин тайёр мекунем. ба духтарон ба занони хонашин ҳунар ёд медиҳем. қолин мебофем, ҳунарҳои миллӣ, плакчабофӣ, қуроқӣ, дастдӯзӣ, ҳамаи ҳамин қуроқҳоро ёд медиҳем. ани набираи ман 5 сол шуд ки дар ҳамин соҳа бофанда шуда кор мекунам. масалан аз ана ҳамин шоначаҳое ки хеле ҳам сурохии хурд доранд, ҳамин риштаҳоро чӣ гуна мегузаронед шумо? хаку гузарондан душворам ки боша, мо кӯшиш мекунем ки гузаронем. ба воситаи чӣ мегузаронед? сӯзанчада. яъне ба воситаи сӯзанча шумо мегузаронед? беҳтарин, саломат бошед. хуб модари азиз, мувофиқи анъанаи барномаи мо шумо бояд як шарт ба иштирокчиёни мо пешниҳод бикунед ва онҳо иҷро бикунанд. шумо ягон шарт доред? албатта. чӣ гуна аст? марҳамат дина набадиҳчаи ман 10 сола аст. хуб дар ҷои ин ягон духтарча мешинад. не ман не. шинед масалан ҳамин. яъне ҳамин амали мазкурро яке аз мо бояд иҷро бикунем. иҷро кунад. акнун ман наметавонам инро бо боварӣ гуфта метавонам, вале иштирокчиён аз байни худатон якеро интихоб мекунед. алами гулдухтари зебои мо куна бисёр назм мешад. чӣ гуфтед навҷон? фарзанди шумо наметавонед? ҳар кас бояд кори худо бикунад. саломат бошед. хуб Фарида, аз шумо хоҳиш мекунем ки марҳамат чӣ хешидеса? чӣ хеши? ёд гирифте? шурӯъ бофтанига ҳамаро ҷазир карда. ин барои ки одамои худ монанигар кунем. фарида ёрова зодаи шаҳри ҳисор буда хатмкардаи гимназияи рақами 1 мебошад. ҳоло дар бахши аввали коллеҷи тиббии шаҳри ҳисор таҳсил намуда истодааст. шахси инсондӯст, шух табиат буда хондани китобҳои бадеиро дӯст медорад. дар оянда мехоҳад духтури касбӣ шавад. шиораш ба халқу ватан содиқ будан. ташаккури зиёд мегӯем барои шумо, барои маълумотҳои ҷолиб, барои пешвозгириятон ва барои лутф доштанатон. саломат бошед додари азизам. дӯстони азиз, дар ин ҷо хатсайри нахустини мо ба анҷом мерасад ва сабаби оне ки гурӯҳи мо иборат аз 3 нафар буд, мо як нафари дигарро ҳамроҳи худ гирифтем ва минбаъд моро ҳамроҳӣ мекунанд ва мо хатсайрро дар дигар минтақаҳо идома медиҳем. саломат бошед. ташаккур. саломат бошед. ҷон мегуфтед ки ана ҳамин ороишоти зебо бо муҳраҳо ки дар кокулҳои духтарон низ овехта мешавад, махсусан дар ҳамин иду ҷашнвораҳои миллии мо маҳсули дасти худи шумо аст? ҳама шахтан кардам. чӣ қайбки завқ дорам. дар муддати 4 сол ҳамин чизҳоро омода кардед ё ки масалан пеш аз ин? не, вақте ки бекор шудам мешинам тари корома мекунам, нағз мебинам дар зузира. хола шумо курта ҳам медӯзед масалан? ҳамаи кор айдистам панҷа. шумо дар ягон намоишот дар ягон ҷойҳо ба фурӯш мебароред маҳсулотҳои худоёни? не.
танҳо барои завқи худ барои воқеан ин ҳама ороишоти зебо армуғону тӯҳфаи хубе мешавад барои ана ҳамон сайёҳону меҳмонҳои хориҷие ки ба ватани мо ҳамчун меҳмон ташриф меоранд. ҳамин хеле хола воқеан ҳам имсол масалан соли рушди деҳот ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ эълон гаштааст. ҳамин ҳунари дастии шумо ҳам як армуғоне мешавад барои он сайёҳоне ки масалан ба ин ҷо ташриф меоранд ва мебинанд ки масалан дар ҳақиқат ҳамин гуна ҳунарҳо миёни мардум ривоҷ кардааст. ҳамин тавр не хола саломат бошед. анакнун барои болида хотирӣ шумо бинандагони гиромӣ ва барои болида хотирӣ холаи азиз аз Ромиз хоҳиш мекунем ки як суруд сароянд мешавад. ромиз сарояндаи махсуси барномаи раҳнавард мешавад. Бале. аз сабаби оне ки дар гурӯҳи мо яъне дар гурӯҳи анамин гулхани интихоб кардаи мо фақат ромиз аз уҳдаи сарояндагӣ мебароянд. имрӯз ба фикрам мо аз ромиз чӣ қадаре хоҳиш кунем он кас месароянд. ҷону дил вале ман фикр мекунам ки дар ниҳоди ҳамаи шумо ин ҳунар аст. ҳаматон метонед ҳатто шояд ки холаам дар вақтҳои холигишон дар вақти ҳамин сабатҳоя бофтан кам кам замзамаи суруд кунанд ё не? кам кам мекунанд. месарояд хола кам кам хеле хуб. хуб мешунавем сурудро ромиз. آرام دل و تاج سرای دختر تاجیک فرزانه و صاحب هنرای دختر تاجیک آرام دل و تاج سرای دختر تاجیک فرزانه و صاحب هنرای دختر تاجیک باشم ای فروزنده مکن نسبت رویش رخشنده چو شمس و قمرای دختر تاجیک آرام دل و تاج سرای دختر تاجیک فرزانه و صاحب هنرای دختر تاجیک فرزانه و صاحب هنرای مادر تاجیک. آفرین. تشکر زیاد خالاجون برای یک مهمون‌نوازی خیلی خوب و باوری داریم که من بعد نیز نبیرگانی شما مثلا شاگردان شما هنر شما رو مثلا از خود میکنند و باز ادامه دهنده هنر شما میشوند و هنری مردم تاجیک رو در عرصه جهانی معرفی میسازند. بار دیگر تشکر زیاد به شما. خوش آمدین بچه‌ها به دهه‌ی ما به خانه ما به اتفاقی ما. سلامت باشین. آباد باشین. اکنون ما به منزل دیگر می رویم و باز یک چند وظیفه‌های دیگر رو باید اجرا کنیم زیرا هنرهای مردم اتفاق خیلی زیاد هستند. ما باید به تمام مردم این رو پیشنهاد سازیم. واقعا هم این خالای عزیز یک هنری غیر عادی داشتن. همین طور نه با فکرم بسیار هم یک هنری مشکل است یعنی کارهای نازک دارد دلوار برای همین هیچ کس مایده‌کاری بسیار دارد. مایده‌کاری بسیار دارد برای همین تا به حال در 4 سالی همین قدر دختنش یگان شاگرد آماده نکرده است. زحمت زیاد طلب میکند اصحاب. بله بله. یعنی نه همه کس طاقت آموختنی همین خیل هنرها را دارد. بله واقعا هم درست قید کردید. фирӯза хоҷазода соли 1999 чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. айни замон донишҷӯи бахши дуюми донишкадаи фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода аз рӯи ихтисоси рӯзноманигорӣ мебошад. мехоҳад дар оянда рӯзноманигор шаваду ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намояд. خب باز ما رو چی انتظار است؟ یعنی ما اولین شرط معرفی کردن هنرهای مردمی بود. یک نمودی هنر یعنی هنرهای دستی رو ما معرفی کردیم تا اندازه یعنی از هنر انمی خوله رو معرفی کردیم. باز ما رو چی انتظار باشد؟ همه این سورپریز است. یعنی کی مخفی؟ بله بله مخفی. میبینیم و از این آگاه میشویم. دوستان از اکنون میخوایم با اشتراکچی دیگر شما رو شناس بکنیم. این زیبا ابراهیمووا میباشد. سلام علیکم.
мегуфтед ки шумо аз уҳдаи кадом касбҳо мебароед? ман аз уҳдаи бисёри касбҳо мебароям, масалан гулдӯзӣ, куртадӯзӣ, попов задан ва бисёри болишдӯзӣ ва курпачадӯзиҳо мебароям. шумо ҳунарҳои худро дар кадом минтақаҳо ба намоиш гузоштаед? ман дар шаҳри ҳисор, дар шаҳри душанбе бисёр иштирок кардам. ғайр аз ҳунарҳои мардумӣ боз аз уҳдаи кадом касбҳо мебароед? ман аз уҳдаи пухтупаз ва ошпазӣ ба хубӣ мебароям ва яъне аслан шумо ба дӯзандагӣ ба машғул ҳамин дӯзандагӣ машғул мешавам. бале саломат бошед. Яъне шумо бештар хӯрокҳои миллиро низ омода мекунед? Ташаккур зиёд дар оянда ба шумо барор хоҳонем. раҳмати то. ва саёҳатро идома медиҳем дӯстони азиз. албатта мо бо санъати ромиз, яъне санъати овозхонии ромиз пурратар ошно шудем. Яъне мо ғоибона ромизро мешинохтем. Тариқи оинаи нилгун тамошо мекардем сурудҳо вақте ки суруд месароед. Аммо бо ҳамин нафар дар фаҳмон буда ки мо ин қадар роҳро бо якдигар бо ҳамдигар тай карда гузаштем, яъне расбо шудем, хубтар маълумот медодем, яъне муаррифӣ мекардем. бале суҳробҷон ҳунарпешаи хеле хуб ҳам ҳаст. суҳроб мирзоев соли 1989 ба дунё омадааст. хатмкардаи донишкадаи фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. айни замон роҳбари театри қасри фарҳанги шаҳри ҳисор ба ҳисоб меравад. дар баробари ин ба оҳангсозӣ ҳам шавқу рағбат дорад. хоб як солҳо ҳамроҳи мо дар телевизиони Баҳористон ҳам фаъолият мекарданд. дар барномаи Каличаи зарин барномаи номдор буд, масалан дар он ҷо ҳам ҳамроҳ масалан кору фаъолият мекардем ва имрӯз дар шаҳри ҳисор роҳбари театри халқии шаҳри ҳисор аст ва ногуфта намонад. суҳробҷон, барои шумо вақте ки таҳсил кардед дар донишкадаи масалан санъат, чӣ мушкил буд аз ҳама зиёд? аслан барои ман ягон чиз мушкилӣ набуд, чунки ин касбро ман худам интихоб кардам. вақте падарам ба ман гуфтанд ки чӣ касбро интихоб мекунӣ, ман вақте ки ман саҳнаро бисёр дӯст медоштам, ман рафтам шӯъбаи актёрӣ дохил шудам. вақте ки дохил шудам, аз ман экзамен гирифтан, санҷиш гирифтан. санҷишҳо қадар қиин набуд. санҷишҳо фақат вақти мо дар хел буд ки унҷа яъне ки зарбул масал дошт, тезгӯяк дошт, баъд ҳаракати саҳна дошт, баъд этюд буд. маҳорати эҷодӣ. аку бисёр ҳамкурсон масалан 28 кас дохил шудем, 28 нафар. вақте ки 5 сол институт хондем, таҳсил кардем, 18 нафар буд кардем. яъне ки будан одамое ки аз худаи ин ҳунар набуромаданд, қиинӣ кард. саҳна чизе ҳаст ки бовар мекунед, агар бардорад мегӯянд ки ситора мешавед, агар занад таги замин медоед. барои ҳамин саҳна ҷои муқаддас аст. дар донишкадаи санъат вақте ки аз рӯзи аввал омадам, барои ман маълим вақте ки гуфт ки кани акторӣ вай кадан мехоҳӣ, маҳорати акторитака нишон де. баъд ба ман додан тезгӯяк. маълим гуфт ки тезгӯяк чист? ростига ман вақте ки якум рӯзи ки рафтагӣ бидонистон, ман ҳайрон шудам. аз кино ба вақте ки филм бисёр тамошо мекардам, аз кино дида будам ки тезгӯяк чист. вақте ки китобҳои Станиславския варақ мезадам, дар вақти завқ доштам актёрида, китобҳои Станиславския варақ мезадам, ба фаҳмидам, ба руси перевод тарҷима кардам. тезгӯяк яъне ки хеле буд аз тезгӯяк 30 сандуқ, 30 сандуқ, ҳама сандуқ 10 сандуқ, 30 сандуқ, 30 сандуқ, ҳама сандуқ 10 сандуқ. вақте ки ман пурсидам маълима ки тезгӯяк барои чӣ дар актёр лозим мешавад, дар кадом ҳолатҳо лозим мешавад, маълим ба ман гуфтанд ки мефаҳмонам ки тезгӯяк яъне аст ки мисол киноҳои филмҳое мешавад ки гап забон мепечад, бале ба дигар мепечад, гапша гуфта наметавонад. ҳамин тезгӯяка бояд бисёртар кӯшиш кард, тез бисёр аз ёд кард ки то ки дар вақти ягон сабти филм, дар вақти саҳнае ки мебурои рӯи саҳна, калимаҳое ки гап мезанӣ,
برای برو شدن برای برو شدن صحنه. سهراب واقعا هم اصول درسی مهارت اکتوری با روزنامه‌نگاری یکم مانند هم هست و وقتی که بار اول وارد میشویم به انمون درس‌های مهارتی اکتوری در نظر اول به ما خیلی خنده‌آور میتواند و وقتی که به محیط آهسته آهسته عادت میکنیم کوشش میکنیم که بازم خوبتر و خوبتر همین مشق‌ها رو برای آینده رخشان خود از بر نماییم. وقتی که من سنجش در اومدم معلم گفتن که همین نفر نوبت همین نفر، من گفتم که بله. با چشمان من نگاه کردم گفت که سوختار گفت. در اون حالت من فقط دیدم که یک تا تریزه هست، طرف هم تریزه روان شده. تریزه رو کشیدم، خودم رو پافتادم دیدم که معلم گفت که گذشتی. استاد چند ماشینا بود؟ آفرین. یعنی این سنجش بود. بله سنجش بود. از امتحان گذاشتم اون وقت همین خیلی سنجشون میشه. اینجا ما با خانه هنرمند دیگر نزدیک شده ایستادیم و بیاید می‌داریم با این هنر مثلا مردم رو آشنا می‌سازیم. باوری دارم با هنر نوبتی واقف میشم. بله. مرحمت. سلام علیکم. نوروز مبارک شود. خدا رحمت شما. سلام علیکم. سلامت باشین. بهار هوای تازه. بارک الله. رحمت خدا. رحمت. وقتی سیر و سیاحت. آفرین. وقتی دیدار بینی. وقتی دیدار بینی بله درست خیر کردید. شما نقص. سلامتیتون. آباد باشین. خب دیدار دوستان و دیدن. اینجا می‌بینیم که بسیار هنرهای دستی خود را به معرض تماشا گذاشتید. امروز ما می‌خواهیم در برنامه رهنورد از هنر شما مردم را آگاه سازیم که در دهه اتفاق همین خیر نفری هست که مثلا همین گونه اشیاء می‌سازند. می‌شود راضی هستید؟ البته. آفرین. وقتی که مثلا ما هنر امارات پوشی و امارات سازی را که اگه سال ما که رفت پیر شدیم با هنرهای مایده چایده گذاشتیم. یعنی انا همین گونه اشیاء ها میسازید همین خیلی این چی نام دارد؟ این مخبر برای نان. بله. اگر همین بین نان نزنی همون آبی که در بین نون هست هوای بخ شده نون دو بولا کرده خاکستر میریزونه. انا همین مخبرهایی که شما آماده کردید از هم دیگر با کلان فرق دارن و هر نفر اون رو استفاده میبرد. بهترش شرح و توضیح میدادید که مثلا همین هنری که شما آموختید از کی آموختید؟ این هنر ما همین کم کم هر کجا آموختیم. همین کجایی که مثلا یک کار دیدیم که مثلا همون ما تو معقول شد همین در خیال ما گرفتیم و آمدیم ساختیم. نقش و نگارهایی که در همین مخبر شما مثلا تصویر میکنید در هر مخبر هر گونه هستند یا اینکه مثلا یک شکل؟ نه هر خیل. همین همش معلومه. همین چند نموده. یعنی در اینجا ما چند شکل رو میبینیم. یعنی دیدی رسومی نیست باید باش. انا اینش دیگر. همین با فکرم برای فطیر ها؟ ها برای فطیر. این برای فطیر. فطیری که خونتو کنی ها؟ خیلی خوب. باز چی گونه است؟ از همه چیزی که مثلا من سرفم نرفتم. دسته اره. این دسته اره مثلا جواد خطای میبیاد مثلا پلاسماسی و زمین در بغل تا اگر عیده شدن فوق العاده شود میشکند. این چوب پرخواتر نسبت به پلاسماسی که جواد میسازه و پرخواتر. یعنی دستی و همین گونه با چوب شدنش بسیار هم کلایتر بود. این کلایتر نسبت به دسته‌های پلاسماسی. چند شاگرد آماده کرده تو با امروز؟ یعنی شاگردان ما شما اومدی همه؟ از سال 1960 تا حاضر همین کسبت مشغولیم. نبیره فرزندان شما همین کسب شما رو انتخاب کردن یا نه؟ همش نبیره هامون میدوند. من این نه نبیره هامون ساختگی های. همین نبیرهایی که مکتب میخواند حاضر. این برای نگاهداری کتابه؟ مقصد کتاب رو میکشویم؟ کتاب بالای همین زمان میخوانند. تماشاگران عزیز اکنون میخواهیم که با یکی از اشتراکچیان برنامه شما را از نزدیک شناس کنیم. فیضعلی فозилов донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзодаро соли 2004 хатм намуда то инҷониб 5 албом дорад. Шахси хоксор хайрхоҳ мебошад. шуғли дӯстдоштааш ба варзиш машғул шудан ва саёҳат кардан аст. зинда бошин. хуб қаблан вақте ки шуморо мо гуфтем ки ба барнома шуморо мехоҳем даъват бикунем
چی گونه احساسات شما رو فرا گرفت؟ راستی من این برنامه رو تماشا میکردم چندین بارها، اما تصور نداشتم که در این برنامه من اشتراک میکنم. تشکر زیاد برای شما که مرا دعوت کردید. زنده باشین. خیلی خوشحال گشتم. و چگونه که ما میدونیم شما شوخ طبیعت هستید و هزل رو نیز کم کم دوست میدارید و میتوانید این لحظه اگم سرود شوخ چهار مصرع زمزمه کنید. سرود شوخ باور کنید تا امروز من نسراییدم، اما دیگر سرود اگر خواهش کنید با جندریم بسراییم. مرحمت. شب ندیدم تو را ستاره ای من، شعله ور در هوا ستاره ای من، در حسابی ستاره های فضا، در حسابی ستاره های فضا، به تو کردم خطا ستاره ای من، به تو کردم خطا ستاره ای من. بیشتر با کدام شاعران شما همکاری دارید؟ متن‌ها رو چگونه انتخاب میکنید؟ همکاری من بیشتر با استاد خیراندیش، استاد طالب بازرخش، استاد محمد غایب و استادانی که چیزهای خوب مینویسند میخوام همیشه با اونا همکاری داشته باشم. بله، سرودایی که شما میسرید بکنم از نقطه نظر شاعران و نویسندگان، همزمان آهنگ‌هایی که در متن‌ها شما آماده میکنید از نقطه نظر آهنگسازان، یعنی با اونها نشان میدهید و بعدا شما آماده میکنید. بله برای این کمرم است. در وصف چی بیشتر میخواید سرود بسرید؟ در وصف وطن، مادر، در وصف زیبایی، در وصف معشوقه، خلاص که در وصف همه چیز. سیاحتی که امروز با شما داریم با خود چی تاثیرات گرفته است؟ یعنی با شما پسند اومده است در همین سیاحت؟ بله البته واقعا زیبا، خاطرمان، سیاحت خاطرمان بود که از خاطر من هیچ وقت فراموش نمی شود. دوستان عزیز، اینجا صحبت ما به انجام میرسد و سیاحت رو باز با اشتراکیان ادامه میدیم. اگر در رفتی سیاحت سالها پیدا شد حتما به مهمانان پیشنهاد بنمایید. دوستان عزیز، اینجا نبیره خوله عبادت یک شعر در وصف نوروز اومده نموده است. بیاید یک جوره گوش میکنیم و بعدا سیاحت رو ادامه میدیم. بهار آمد گلی سوسن قطار آمد، به دهقان وقت کار آمد، بهاری لابزار آمد. آفرین و باز شعرهای دیگر رو از خود بکنید و با تلویزیون بهارستان بیاید، ما حتما ثبت میکنیم. خب سلامت باشید دوستان عزیز، اینجا سیاحت رو ادامه میدیم. بابا جان کنی میگفتید به ما که ساختن این همه تیرک چند دقیقه وقت رو میگیرد؟ 25 منوت وقت میگیره. تیار آماده میشه؟ 25 تیار آماده میشه. نه ما همین درخت شیناندن سر کرده تا حاضره. این اول ما نیحال میشونیم، بابایی میرسونیم، همونا موافقی همون کار کردن شد. بعد میبریم یک سال خاک میکنیم، پوست میکنیم، پار میکنیم، خاک میکنیم، یک سال میساد. هم یک سال که ایستاد دیگه بعد دیگرگون نمیشود و همه تا آخر کار میکند. از کدام چوب آماده میشود؟ از چوب همه نمود چوب میشود. مستحکمترش کدامش میده؟ مستحکمترش از چوبی چنار، چارمغز، بعد چوبی زرنگ میشود. زرنگ؟ چوبی زرنگ و دیگه چوبا همه سخترین در تاجیکستان ما چوبی سخترین هوایی. بابا جان همه هنرهای خودتون؟ همه هنری خودمونه. وقتی که ما مکتب میخوندیم سخنهای ناصر خسرو در یاد من مانده که به از تانه به گیتی مقبله نیست، زی کسب دست بهتر حاصله نیست. بله. بروز اندر پی سامان خویش است، چو در خانه شد سلطان خویش است. بله. چو شب در خانه شد سلطان خویش است. همین سخنهای بزرگا رو به حساب گرفتیم، ما پشتی کسب هنر شدیم. باوری داریم که این کسب رو شما باز به دیگران می‌آموزونید. البته نیروها میدونن، شاگردا بسیار داریم شکر خدا. برای شما جالب نیست رومیز مثلا کار با همین گونه؟ البته جالب است. من خودم که در دهات زندگی میکنم که از این نماد هنرها آگاهی دارم. بابا در همین دهه شما شما با ساختن همین گونه اشکی ها مشغول یا اینکه یگون نفر دیگر هم هست؟ نه
یک ما همه اشیاءات ما چه دیگه هاش هستند مثل برای امارات و برای مثال با دیگر کسب‌های که مثل ریشچینی شکوتور و انداوی و مثلا با دیگر چیزاش هم هستند. یعنی در دهه شما همین گونه اشیا رو از شما ساختمان‌های همه امارات با دیگر کسایی هم هستند بسیارن. در دهه شما بغیر از شما دیگر یگان نفر به همین ساختن اشیاها مشغول نیست. ندیدیم. تنها از شما خریداری میکنند. همین طور نه. بازارگزار هست محصولات شما؟ البته بازارگزار است. بابا جان شما ما میگفتید که این حال با چند در اومده و چند نبیره دارید؟ شکر خدا ما 90 در اومدیم. شکر یگان 24 تا نبیره و هبیره داریم. سلامت باشید. این نبیره ها منشدگی با هبیره ها من هستند. هبیره هست یعنی؟ هبیره ها هستند برک الله. بابا جان به شما تشکر زیاد برای یک مهمان نوازی خیلی عالی جناب. برید یک پیاله چای فقیرانه گیرید. سلامت باشید. سلامت باشید. تشکر زیاد و بیاد اینجا ما یک اسباب رو میبینیم اون رو هم از نظر میگذرونیم بعداً میرویم. با همین اسباب میسازید. ما میخواهیم که همه جوان‌ها صاحب هنر باشن، صاحب معرفت باشن، معرفت بلند داشته باشن. انا آینده ما در دست جوان‌های است. باید که همه کار را پیش میبردیم که جوان‌های ما هستند. بله. برای همه باید جوان‌های ما صاحب معرفت باشن. خودی همه کار میبرویند. سلامت باشید. همه معرفت که نباشه، دانش نباشه، آدم از هیچ کار نمی‌بیا. سلامت باشید. تشکر زیاد بابا جان به شما برای میخواهیم و ما باز وظیفه‌های دیگر داریم که از پای اونها شویم. میشود؟ تشکر زیاد برای مهمان نوازی. آباد باشید. салому алайкум. Хуб ҳастед ака? саломатии хуб. Шуморо бо иди баҳор табрик мегӯем. Мо аз телевизиони Баҳористон ва ин нафароне ки мебинед иштирокчиёни барномаи мо. То ҷое ки маълумот пайдо кардем, шумо як оилаи ҳунарманд ва ба навохтани асбобҳо машғул ҳастед. Дуруст аст? дуруст аст. Бештар шумо кадом асбобҳоро менавозед? ман қариб ҳамаи асбоби мусиқиро менавозам. Хуб, биёед аз навозиши шумо баъд аз якчанд лаҳза огаҳӣ пайдо мекунем. Хуб? بچه‌ها چه طوری قید کردیم در نوبت دیگر ما باید به همون منطقه رویم که در اونجا خشت میریزن، یعنی مردم نه با هر گونه اشیاء بلکه با همون قالب‌های مخصوص خشت میریزن که خشت سرخ این منطقه در تمام حصار نامدار است. دلاور بسیار هم خوب قید کردیم. امروز ما تجربه میکنیم مثلا توسط هم قالب‌های مخصوص ریختن خشت رو، یعنی خشت تعریفی که شما گفتید که در تمام حصار نامدار است. بله، خشت سرخ میگویم. ای چشم افسون کار، ای چشم افسون کار، در قید جادویم هم چار و هم ناچار، هم چار و هم ناچار. سلام علیکم. مانده نباشه. سلامت باشه. ما میبینیم که اینجا علاقه
шумо пешдастӣ кардед ва аз он нафароне ки ба ин ҷо масалан ба хиштрезӣ меоянд аллакай оғоз кардед ба хиштрезӣ. Дуруст аст? Саломат бошед. умуман ҳамин хоки ҳамин минтақа мегӯянд як номдор аз хиштҳое ки дар ҳамин ҷо рехта мешавад миёни мардуми ҳисор як маъруфият дорад. Дуруст аст ё на? бале бале то шаҳрҳоро мебаранд то ҳами деҳои мана наздикии ҳисор то ҳамин ҷора ҳами хиштҳоро мебаранд. мо фаҳмидем ки айни замон масалан дар ҳамин мавсим ҳоло вақташ нашудааст вақти хиштрезӣ вақти хиштрезӣ нест ва аз кай оғоз мешавад ҳамин мавсими хиштрезӣ? аз моҳи апрел ҳаво гарм мешавад? ҳаво гарм мешавад ва аз моҳи апрел хиштрезӣ стар мешавад то моҳҳои август. мо мерем ки аллакай якчанд рӯз шуд ки ҳаво гарм аст. Аллакай мардум шояд аз ин пешдастӣ кунанд ва ина шуморо мебинем ки аллакай ба хиштрезӣ тайёр аст. шумо маълумотҳоро пешниҳод кардед ва биёед беҳтараш тарзи омода кардани хиштро бинем. Масалан ин барои мо таҷриба мешавад имрӯз. Дар хок боз чӣ илова мекунед барои мустаҳкам шудан? каҳ мо илова мекунем. баъди даруни қолаба пука мезанем, ана чи параки шолӣ мегӯянд вая мезанем. баъд мо алдараш карда дар ғишт дар чи қолаб мегузорем. саломат бошед, беҳтарин, навозиши хеле ҳам олӣ. ва ман мехостам аз шумо бифаҳмам ки навозише ки айни замон баҳри мо ва тамошобинон пешниҳод намудед чӣ ном дошт? ин оҳанги шодрамо устод Зафар Нозим аст, кишвари ман. мо ҳамин оҳангро ҳаракат карда истодам ки бо ҳамин асбоби миллӣ, бо сози миллии тоҷики худ ҳамин оҳангро навозам. бештар шумо дар кадом чорабиниҳои ноҳиявии шаҳрӣ широ мекунед? ман ҳозир худ дар филармонияи давлати Тоҷикистон ба номи Акшай Ҷураев фаъолият мекунам дар гурӯҳи меҳтариён. дар тамоми чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунам. дар мавриди ҳамин асбобе ки дар дастатон аст метавонед каме маълумот бидиҳед? албатта ин асбоби хеле қадима аст. ин асбоб бо 5 ном дар ҷаҳон машҳур аст. номи аввалини ин асбоб авлос мегӯянд. ин асбоба дар юнони қадим пайдо шудааст ки тамоми чорабиниҳою гимнастикаҳои пагор ҳама бо садои ин асбоб оғоз меёфт. номи дуюми ин асбоб дар Кавказ бо номи зурна машҳур аст. ва дар асри 13 ин асбоб дар шарқи Россия бо номи сурна пайдо шуда буд, дар шарқи Россия. ва дар осияи миёна, дар осияи марказӣ гӯем, дар давлатҳои Арабистон, Эрон, Афғонистон бо номи сурна машҳур аст. дар Тоҷикистони мо низ асбоби сурна. фарқияти ин асбоб барои чӣ мо меҳтар мегӯем? фарқият дар он аст ки маънои меҳтар камтар бузургтар. манам каъбаи ҳамин бузургтар аст, барои ҳамин ина меҳтар гуфтанд. ин асбоби шумо аз чӯби кадом намуди дарахт сохта мешавад? на он қадар вазни зиёд дорад, вале садош хуб аст. ин асбоб аз асбоби ман аз чӯби зардолу сохта шудааст. айни замон ки ҷашни байналмилалии Наврӯз аст ва дар тамоми дунё ҷашн гирифта мешавад, метавонед ягон мусиқие навозед ки вобаста ба ин фасли сол бошад? албатта, барои чӣ? марҳамат.
нафаре ки санъаткор аст ва он нафаре ки дар театр дар синемо сару кор дорад то ҳамон корро худаш накунад яъне қонеъ намешавад. ман аз симои суруб дида истодам ки вай бисёр завқ дорад. шумо розӣ ҳастед ва шумо кӯмак расонам? розӣ ҳастед? кани аввал чӣ кор бояд кард? шумо фақат нишон диҳед тамом. کلمه میگیری اما لویا چاپا میکنی خب کلمه گرفتین لویا چاپا شما با من کن نگوید که من میتونم اونی اکون تر نیست نمیتونم ها؟ نمیتونم من ба шумо як савол дорам. бо даст масалан бо дасти холӣ масалан сум кардани ҳамин лои қулай аст ё бо ягон дастпӯшак? бо даст хубтар аст ки барои он ки ака мо меҳнати ҳамин даст кати бояд кунем да ина яъне ки ҳунарҳои мардумӣ ба ҳунарҳои мардумӣ бозам ҳавол кунам ҳамун рости ҳавои тахта чаро мас ана ҳамин гуна бояд бо даст кард. ғишро мечини рӯбарӯ лое ки мемонӣ ин ғиш ба ин ғиш мечаспад. мустаҳкам меша барои мустаҳкамшавии девор. хай диловар чхел қолабро мебардорем. не ҳоло қолабро бардоштан вазем дуруст аст? офарин устод ака ҳамин суҳроб аз иҷрои масалан рехтани хишт баромад ё не? баромади мана инҷош камтарак монд угулаш. ба ҳар ҳол ба фикрам бори аввал аст аз иҷрои хиштрезӣ баромад ҳамин тавр не? офарин ба шумо ташаккури зиёд мегӯем ва мебинем ки масалан худи устод чӣ гуна хиштро мерезанд. розӣ ҳастед? тамошо кун ёд гир. марҳамат назорат мекунем. усоака ҳамин хоки сурх аз хоки сафед масалан бо чӣ фарқ мекунад? барои чӣ масалан шумо бо хоки сурх хишт мерезед? ин хоки кулол мебошад ин хок барои мустаҳкам аст ин хок ва мо омехта мекунем дар дарунаш мана алаф ҳарчи омехта мекунем барои ин бо мустаҳкамтар мешавад да назар ба хоки сафеда. шумо ана ҳамин хокро аз ҳамин ҷо яъне аз ҳамин макон дастрас мекунед? аз ҳамин поён ё не аз боло боло меканем аз ҳамон боло ҳамон боло ба кедман мекашем мебиёрем ана ҳамин лойхона ба инора мегирем зиёда мо зиёда аз 5 соат мезанем ина фуровардан бар як рӯз меистад бегоҳ мекунем то пага саҳара то соатҳои 7-6 бисои кайки биёем ҳамон вақт мебиёем бо то соатҳои 3-4 мезанем то дуи абед мезанем бо абед меравем баъд боз бегаҳ бо ҳамин кор такрор шуда мегирад. меҳнаташ бисёр талаб мекунад. саломат бошед. диловар барор мехоҳем фикр мекунам мо бояд идома диҳем раҳнавардро яъне барномаи раҳнавардро. ба шумо ташаккури зиёд дар зиндагӣ дар коруборатон ба шумо барор мехоҳем. боварӣ дорем ки ҳамин ҳунари худро давом медиҳед ва ҳамин гуна барои мардум хизмат хоҳед кард. саломат бошед. ташаккури зиёд. обод бошед. дӯстони азиз акнун тибқи анъана шумо бояд ба яке аз иштирокчиёни мо шартеро пешниҳод бикунед ва онҳо бояд иҷро бикунанд. маълумат чӣ шарт доред шумо? ман як оҳангеро менавозам бо ҳамин асбоб сурудаша хонед
ва мо вогузор мекунем анами сурудходиро ба Файзали Фозилов зеро сарандаи мо амин аст якҷоя ҳамроҳи тамошобинон тамошо мекунем. Марҳамат. Саломат бошед. шарти дигари мо ин буд ки бояд яке аз иштирокчиёни мо аз амин асбобҳо менавохтанд. Аллакай ман фикр мекунам ки Дилшод ин шартро иҷро кард. бале бисёр хуб навохтед шумо. Ва дӯстони азиз акнун саёҳатро идома медиҳем ва ман фикр мекунам ки саати хотиримонӣ хоҳем дошт. вақти охир бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш рушду нумӯ намуда барои варзишгарон толорҳои наву замонавӣ сохта ба истифода дода мешаванд. дар ҷамоати мазкур низ бо дастгирии соҳибкори ватанӣ Қараев Тоҷиддин толори барҳавои мавриди истифода қарор гирифтааст. дар толори аввал наврасон аз рӯи намуди варзиши карате киёкушинкай тамрин мекунанд. толори дигар барои обутоб додани бадан иҷро намудани машқҳои гуногун бо истифода аз таҷҳизотҳои мухталифи варзишӣ пешбинӣ шудааст. гурӯҳи мо дар охир сари роҳ ба ин толор ворид гашт. салому алайкум. акашмона бори дигар хотиррасон мешавем. ин барномаи раҳнавард аст ва мо дар арафаи ҷашнгирии наврӯзи оламафрӯз қарор дорем. ҳамин тавре мо инҷо аз деҳаи иттифоқ омада истодаем ва ин варзишгоҳро дидему хостем як барои бинандагон дар бораи ин варзишгоҳ каме маълумот пешниҳод намоем. шумо зид нестед? саломат бошед. хоб ба мо як маслиҳат кардем. хоб ба ин бачаҳо ягон вазифа мегузорем. масалан инҷо мо мебинем таҷҳизотҳои замонавӣ ҳастанд. хоб чӣ гуна вазифа мегузоред? мана марҳамат ҳамаи таҷҳизотҳо дар ихтиёри бачаҳо духтаро. вақте ки як кас ба инҷа машқ меояд оғози машқ аз чӣ сар мешавад? оғози машқ аз давидан таҷҳизоти шурӯъ мекунем ба давиш ҳаст ки дар онҷо медавем. мана ҳозир ёқубҷон чӣ хел бо ин таҷҳизот чӣ кор кардан дар кор чӣ хел усулҳо ҳаст ба бачаҳо ба духтаро фаҳмонда медиҳад. хуб ёқуб ин таҷҳизот чӣ гуна ба кор медарояд ва чӣ кор бояд кард? аз ин истифода мебарем. ва чӣ гуна тугмааст? зиёд кардани суръат, ҳаракатро зиёд кардан. масалан инами суръати давиданро тез мекунад.
барои қабиданаш мумкин аст барои ки қал пайдо мешавад. хуб ана акнун суръатро бо ҳамон тугмача кам мекунем. дар ин шарт ҳам суҳроб пешдастӣ карда иқдомро ба даст гирифт. вақте ки ман дар як бор машқ мекардам ростиган техникаашон ин қадар пайнамои зиёд надошт. ба фикрам кифоя аст на? Кифоя аст. каме суръатро паст мекунем. метавонем аз кнопкаи тугмачаи стоп истифода барем. яъне хеле хуб, офарин. акнун дигар таҷҳизотҳоро аз назар мегузаронем. бачаҳо шумо имкон доред аз ин таҷҳизотҳо дидан кунед ва мо барои бинандагон каме маълумот боз дар бораи ин таҷҳизотҳо пешниҳод мекунем. розӣ ҳастед? марҳамат. вақте ки ҳамин гуна толорҳои варзишӣ бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд, боз шавқу завқи масалан ҷавонон бисёртар мешавад. ин тавр не? пештара тоҳидро мо қиёс кунем агар вақти пеш мисол ин хел толорҳо кам буданд. мана мо мисол гирем вақти ёштар будем аз ҳамин ҷо ба пойтахт ба шаҳри душанбе мерафтем. онҷо мана ин толорҳои варзишӣ буданд ҳаваям уқа бисёр не ангушшуморо гӯям хато намекунем. мисол ин ҷоҳо мерафтем баъд оста оста ин ҷоҳода моҳодам шуд. мана инҷа якта буданд мураббиҳо аз баён нестанд. мана инҷа мо якта гаражи колхоз дорем дар онҷо буданд. онҷо ҳам гӯштини дзюдо буд. ҳамон вақтҳо яке бокс яке гӯштини дзюдо бисёр дар байни мардум вай дошт. як шӯҳрат дошт. бале анам ҷоҳода вай тамрин мекардем. мана оста оста бинед ки бо шароити мана мин истиқлолият бо дастгирии мана ҷаноби олӣ мана оста оста мана толорҳои барҳаво таҷҳизотҳои нав мана очиқи гапо гӯем осонтар шуд. бале вақте ки дар ин деҳа чунин толори варзишӣ сохта шуд ба фикрам аз деҳаҳои дигар ҳам ба ин ҷо меоянд. ҳамин хеле? бале дар ин ҷо нафарон зиёд меоянд. ана аз қишлоқҳои поён аз маркази шаҳри ҳисорам гӯем хато намекунем аз он ҷо ҳам мебиям. як хел бо як гурӯҳе ҳаст ки аз тарафи душанбе мебиям. мо ям кӯшиш мекунем ки ҳамин ҷавонои ёша ба ҳамин тамрини бадан обу тоби батан ҷалб кунем ки овурагардӣ кӯчагардиро камтар кунанд. омада дар ин толорҳои барҳавою бо таҷҳизотҳо таъмин карда шуда машқ кунанд, бадани худро обу тоб диҳанд ва пешравӣ кунанд. саломат бошед. ташаккури зиёд барои шумо барои маълумотҳои ҷолиб ва боварӣ дорем ки мин баъд низ ҷавонон ба варзиш машғул мешаванд ва он нафароне ки масалан ба варзиш машғул нестанд кӯшиш мекунанд ки ба ҳамин гуна толорҳои варзишӣ омада боз бадани худро обутоб диҳанд. ба шумо ташаккури зиёд мегӯем. саломат бошед. миннатдор ҳастем. дар саёҳати имрӯза ба ман бештар ҳунари дастии анаҳамун хола яъне анаҳамун армуғонҳои зебо бо ороишотҳои миллӣ бештар писанд омад ва воқеан ҳам ҳунари дастии он кас армуғони хубест барои ҳадя кардан ба наздикон ва меҳмонҳои хориҷӣ. ман бештар барномаи раҳнавардро дар телевизион тамошо мекардам ва анаҳамун қисматҳои асосиашро медидам ва имрӯз чун ин қадар роҳи дарозро пои пиёда тай кардем ва хубтару бештар огоҳ гаштам аз
фаъолияти кори эҷоди анамин кормандони телевизион. воқеан ҳам бисёр як барномаи ҷолиб, як саёҳати хотирмон буд барои хосатан худи ман, чун муоширати аз наздик бо мардум барои ман бисёр ҳам писанд аст ва албатта ки бо пирони рӯзгордида онҷо мо вохӯрдем, бисёр маслиҳатҳо гирифтем берун аз сабт низ, яъне бо худи мардуми деҳот ки ҳам суҳбат шудем, бисёр як маслиҳатҳои муфид барои мо доданд. барномаи раҳнавардро чандин борҳо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо кардам. Албатта гумон мекардам ки саёҳате ки имрӯз мо ба шаҳри Ҳисор мекунем монанди ҳамон саёҳатҳое ки пеш дар барномаи раҳнавард буд, яъне бахшҳое ки доир мегардид, фикр мекардам ҳамон гуна буд. Аммо ба маълумоти шумо мерасонам ва чӣ тавре шумо дидед, яъне мо дар ана ҳамин саёҳати имрӯза хеле масофаи зиёдро тай кардем. албатта хотирмонаш он буд ки дӯстони нав пайдо кардам, бисёр ҳам суҳбатҳои ҷолиб буд, аз ҳар намуди ҳунарҳо дидан кардам, яъне маълумот дар мавриди чандин ҳунарҳои дигар гирифтам. бароям бисёр як саёҳати хотирмон ва хеле ҷолиб буд. бинандагони гиромӣ, баъди тай намудани ин қадар роҳ билохира ба охири намоиш ҳам расидем. ва дӯстони азиз бовар дорем ки намоише ки таҳия намудем ба кулли шумо писанд омад. воқеан ҳам бори дигар ёдовар мешавем ки намоиши навбатии раҳнавард бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз ва соли рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуда буд. инҷо барномаи навбатии раҳнавард ба анҷом мерасад. анҷоми барномаи мо оғози барномаҳои дигари шабакаи Баҳористон аст. барномаи навбатии раҳнавард дар дигар минтақаҳои кишвар албатта баргузор мегардад. бо мо буданро фаромӯш накунед. хайр, то намоишҳои дигар.